акун бинед ки мо имрӯз ин тавр нест. Мана ҳамин мисол хат бошад, ҳамин як бор каунтар паст мешад, ҳамин даст поён мешад. Баъд мепардорем ин роҳ медем. Роҳ ду як ду ҳамин тавр як ду аввалин рӯзҳо чӣ мешавад ба шумо? Шояд якто тавонед, шояд дуюмашро монед афтед. Локин роҳ дода нашавед, ҳаракат кунед, шумо метавонед. Имрӯз ки шумо маро дида истодед, имрӯз ки дигар варзишгоҳон спортсменонро дида тавонед, онҳо ҳам ранги моодам ҳастанд. Онҳо кардан, чаро мо карда наметавонем? Барои ҳамун аввал видеои ки бо дастрост истодан ҳаст, ана онро бинед, баъд ба ин видео гузаред. Салому алайкум дӯстон, ина мо боз омадем ба барнома. Бисёриҳо гуфтанд ки чӣ ба нестен ака, чӣ ба видеоҳои обучааш ина баромада истен. Хайр бисёр гапу чап шуд буд, хайр тамом ба мавзӯъ гузарем. Имрӯза мавзӯи интихоб кардаи мо бо дархости бисёр аз одамон ва бо фикру ақидаи худам ба шумо ман дуюмин ин этапи, яъне як бо даст рост истодан буд. Якумин мавзӯъ мо дуюминаш, яъне мо бо даст рост истодан не, бо даст роҳ гаштанро уже мо ба шумо меомӯзем. Рафтем барои бо даст рост истодан ман дар видеои гузашта гуфтам чӣ корҳоро кардан дакор, чӣ машқҳоро кардан дакор. Самое главное яъне трицепсро мо ба қувват бизанаш дакор. Баъд самое главное чӣ мегӯям, визуализатсия барем, яъне ки одам худаш фикр рониш ки мақсад ақлаш ки тасаввуроташ ки ҳиссиёташ ки яъне ки ҳис карданаш дакор ки мо чӣ бояд кунем. Барои он масалан мана гуфтем як ду ана рост нест ки хай гуфтем техникашро. Боз як бори дигар мо мана нишон додем. Акун бинед ки мо имрӯз ин тавр нест. Мана ҳамин мисол хат бошад, ҳамин як бор каунтар паст мешад, ҳамин даст поён мешад. Баъд мепардорем ин роҳ медем, роҳ мегардем. ина ана ҳамин тавр ҳаракатро мақсад мо иҷро мекунем. ба ман медонам ки ба шумо осон нест ки шумо бо гуфтаи ман яке аз мақсад аз зина якум ба зина ҳафтум по монед ё якбора рост кунед, чӣ кунед. Барои ҳамун аввал видеои ки бо даст рост истодан ҳаст, ана онро бинед, баъд ба ин видео гузаред, баъд ҳаракат кунед. Вақте ки шумо яъне ки телатонро, яъне ки аъзои баданатонро рост дошта метавонед ва фикронетонро ба ҳамин чиз одат мекунед, чувствид мекунед ки чӣ тавр дастатонро доред ва танаи худро бардоред ва дар анамон ҳолат ҳам бо қувваи ҷисматон доред поятонро, ҳам бо фикронетон доред ки шумо чӣ кор карда истодед. Баъд ба дуюм этапаш мегузарем ки вақте ки шумо ҳам бо ҷисматон доштед ва ҳам бо фикронетон худтонро ана ҳамин тавр рост дошта тавонистед. ана ин тавр ана дошта тавонистед. Баъд шумо ба дуюм этапаш мегузаред ки якум тавонистед, дуюм мебардоред, роҳ мекардед. уже ҳамин якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум, шашум, ана ҳамин тавр шумо роҳ гаштанро ёд мегиред. ана ҳамин тавр ки як ду як ду ҳамин тавр як ду аввалин рӯзҳо чӣ мешавад ба шумо? Шояд якто тавонед, шояд дуюмашро монед афтед. Локин роҳ дода нашавед, ҳаракат кунед, шумо метавонед. Имрӯз ки шумо маро дида истодед, имрӯз ки дигар варзишгоҳон спортсменонро дида тавонед, онҳо ҳам ранги моодам ҳастанд. Онҳо кардан, чаро мо карда наметавонем? Онҳо муваффақ шуданд, чаро мо муваффақ шуда наметавонем? Онҳо ҳам одам ҳастанд, мо ҳам одам ҳастем. пас ки ман тавонистам он шахсоне ки аз песи экран тамошо кардаистанд ин видеои маро, шумо ҳам метавонед. ба шумо боварӣ дорам. роҳ ба сӯи орзу поиндаам будам. чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба стрит воркаут машқҳои кӯчагӣ, администратори гурӯҳи роҳ ба сӯи орзуҳо. зери комментария ба зери наворамон лайк гузоред, подписат кунед, ба дӯстонатон равон кунед.
дар телеграм канал мо ҳам обуна шавед, моро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешгоҳи мо аст. Рафтем.